салом алейкум, мардуми шарифи Тоҷикистон. Барои қимор чӣ ба Исоқу Фаюб хаб кардӣ? Хаб накардам. Канали нав, ҳар рӯза видео ҳаст. Ҷабр дидо. Мехоҳем пултона барбигардонем. 1 минута видеообращение кун дар канали Ояндаи Миллат. Касе видеообращение кардаги аст, пулша додагиам. Вақте ки мегӯтон ариза бинависен, наменависен. Видеообращение кунен, намекунен. Ман чӣ хел пули шуморо барбигардонам? 400,000 та гирифтагиай, ҳар моҳ 500,000 сомӣ роид кесай. Ман намехоҳам хел кор кунам. ҳар рӯз хатон гап задесам. Чизе ки ман мегӯм иҷро намекунем. Телефонҳои яхелтон намевардом, айма хафа мешед. 1 минута видеообращение ку, тамошо ку. Чӣ хел занг мезананд, такое шавад, да пеш под на колени меғалтад ки видеота удалит ку. Чизе ки мегӯм бикӯ, бародари азиз. И пулта бармегардонӣ. 3-4 мошенник аз Европа мардуми муҳоҷира фанкеса, 4-5 нафар дига аз территорияи Российской Федератсия. Литсензия надорад? Ман чӣ хел хаб кунам? Бояд аз YouTube даф шавам. Ман ҳеҷ вақт хаб намекунам. балоча тохира бурдан дар кор аст. Исоқу Фаюб чӣ ба хаб кардӣ? ҳеҷ вақт хаб намекунам. Налоги давлата намеспорад твар. И бозиша намезгаронам. Видеообращение ку, ҷабр дида. пулта бармегардонӣ. бугӯ видеоро удалит ку, удалит мекунам. бугӯ Исоқу Фаюб удалит наку, ҷавоно тамошо кунанд, ибрат бигиранд, удалит намекунам. Чизе ки ту бугӯй, дурстпешбар. Чизе ки мегӯм иҷро кун. Якумш бозӣ накунед. Қимор ҳаром аст. Зинда бошед ҳамватанони азиз.